замини ин ҳавлии фурӯшӣ қариб 50 сотиқ мебошад дӯстони азиз, лекин бо нархҳои дастрас ва қисманам фурӯхта мешавад. Ҳамагӣ аз 220 000 сомонӣ нарху сар мешавад. суроғашро нишон метиҳем. ҳавлӣ дар ноҳияи Хуросон ҷойгир мебошад. аз ин тараф уялӣ ва роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, инҷо худи шоҳрои Душанбе Бохтар, аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Бохтар. ҳавлии фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, вар марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 50 сотиқ замин, лекин қисман ба 3 қисм тақсим карда мефурӯшанд дӯстони азиз. якум қисмаш моз дар рӯи экран дида истодаем дӯстони азиз, иборат аз 11 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 та бания, 1 та ҳоҷатхона, 1 та оғили 2 этажа, 1 та ҳавзи 8 метра. Банияҳода оби гарм хуну гузарондагӣ ҳаст, айканал водопровод кашидагӣ овардагӣ аст дӯстони азиз. ҳозир дар рӯи экран шумо дуюм қисми ин ҳавлиро дида истодаем дӯстони азиз. ин қисмаш байни ду бино мебошад 9 сотиқ замин аст дӯстони азиз ва нархаш ҳамагӣ 220 000 сомонӣ. ва мо бошад мегузорем ба сеюм қисм дӯстони азиз. сеюм қисм аз ҳама қисми калони ин ҳавлӣ мебошад. дар ин қисмаш дӯстони азиз як хонаи калон аст. аз 30 сотиқ замин иборат мебошад. бинед чӣ қадар замини калон аст дӯстони азиз. 30 сотиқ замин, 6 дар хона, 2 та бания, 2 та ҳоҷатхона, 1 та ошхонаи калон, 2 та ҳавзи 24 метра дӯстони азиз ва нархаш бошад 750 000 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳар се қисми ин ҳавлӣ албатта ки дар алоҳидагиам вақте ки шумо харидорӣ мекунед муомила дорад, лекин агар шумо ҳар сеашро дар як ҷоягӣ, яъне ҳамаи ҳамин 50 сотиқро як ҷоя харидорӣ кунед, албатта ки нархаш боз ҳам муомилаи хубтар дорад. дар наздикии ҳавлӣ бошад ҳам мактаб аст, ҳам масҷид, ҳам мағозаҳо дӯстони азиз. аз роҳи калонам на он қадар дур мебошад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. боз як бори дигар такрор мекунем, хонаи майда якум қисм ки иборат аз 11 сотиқ замин, 3 дар хона, нархаш 350 000 сомонӣ. дуюм қисм участка байни ду хона, 9 сотиқ замин, 220 000 сомонӣ ва сеюм қисм ки хонаи калон дорад, 6 дар хона, 30 сотиқ замин, 750 000 сомонӣ. ва ин бошад бари ҳавли чихеле ки мебинед дар назди кӯча ҷойгир мебошад. ба ҳазур чанқе хоҳед метавонед дарвоза часпонеду чӣ қадаре хоҳед метавонед ҳавлиро тақсим кунед. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ба рақамҳои 97 14 55 15 муроҷиат кунед. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.